дар шаҳри Истиқлол то имрӯз ягон ҳолати коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Танҳо шумораи илтиҳоби шуш зиёд гардидаасту халос. Шумораи гирифторони илтиҳоби шуш дар ин шаҳр 43 нафарро давоми як соли охир ташкил медиҳад. Шумораи ҳолати фавт аз ин беморӣ бошад ҳамагӣ 2 ҳолатро ташкил медиҳад. Чаро дар шаҳри Истиқлол коронавирус мавҷуд нест? Оё баланд будани дараҷаи радиатсионӣ барои пешгирӣ аз коронавирус мусоидат мекунад ва ё не? Агар соли 2019 ҳамгӣ 3 нафар дар берунхона, 8 нафар дар маркази саломатӣ, 11 нафар ҳамгӣ дар соли 2019 буд, дар соли 2020 43 нафар ба қайд шуд. Агар аз умумӣ гирем, фавти умумӣ нисбати солҳои пештар зиёд нест. Чақадар? Агар соли 2019 ҳамгӣ 57 нафар фавти бошанд, аз ҳамаи бемориҳо 57 нафар, дар соли 2020 ҳамагӣ 61 нафар. Сабаб чи аст ки дар инҷа кори нашуд? Ҳеҷ мумкин не ки масалан тамоми ҷаҳонро фаро мегирад, Истиқлол ё радиатсия баланд мешавад? Не, ин акнун таҳассуси илмӣ надорад ки радиатсия ёрдам мекунад. Ман ҳамеро аз он мебинам ки агар ҳамаро медонам даромадгоҳи шаҳр ҳамагӣ як бо шоҳроҳ як шоҳроҳ дорем ки мо аз аввали рӯзҳои ба қайдгирӣ дар ҳақиқат ҳам ин шоҳроҳ таҳти назорати қайдӣ қарор додем. Баромаду рафта омадани шаҳрвандон аз 50 сола болор мо ҳеҷ вақт ба шаҳри хуҷанд рафта намондем. Таҳти назорати қайдӣ гирифтем ва ҳамарӯза дар онҷо позгоҳи санитарию ва ташкил кардем. Хушбахтона касалии коронавируси нави COVID-19 дар шаҳр ба қайд гирифта нашудааст ва самараи бисёр фаъолиятони соҳаи тиб буд. Ман фикр мекунам ки аз ҳолати бовуҷуд омада мо дарсҳои даркорӣ барои худмон гирифтем. Имрӯз якчанд мутахассисони соҳаи пеш аз ҳама сироятшинос, духтурони тибби оилавӣ намерасанд ва дар донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон ҳамин сол бо 2 нафара мехоҳам хат кунам ва пур кардани норасоии ҳамин штатҳо аз ҳисоби нӯбиявни мутахассисон. Пеш аз ҳама мо аллакай дар бораи бо ҷои зист таъмин кардани муфтӣ кардани мо дар кор аст ва ҳавасманд кардани мо дар кор аст ки аз дигар минтақаҳо имрӯз омада фаъолият баранд. Ба худом духтури асабшинос намерасам. дар шаҳри Истиқлол маҳалла ё худ шаҳраки нав бунёд карда мешавад. Он аз ҳисоби заминҳои ғайрикишоварзӣ ҷудо гардида ба сокинони эҳтиёҷманд тақсим карда мешавад. Дар ин бора имрӯз санаи 8 феврал иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истиқлол Даврон Зоҳидзода зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Вай мегӯяд имрӯз барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ ва ҷудо гардидани қитъаи замин ба сокинон бо мақомотҳои болоӣ гуфтушунид идома дорад. Танқиси хонаҳои истиқоматӣ, норасоии хонаҳои истиқоматӣ, расидани заминҳои назди ҳавлагӣ гузошта шуд ва имрӯз ҳангоми баррасии лоиҳаи шаҳр мо ба нақша гирифтем ки агар имконият бошад аз ҳисоби заминҳои ғайрикишоварзӣ ҳатман барои бунёди як посёлкаи нав шурӯъ намоем ки пеш аз ҳама мардуме ки камбизод ҳастанд, мардуме ки дар шароити хеле танқисӣ зиндагӣ мекунанду серфарзанд ҳастанд, ҳатман бо ҷои истиқомат таъмин кардани онҳо ин масъалаи дуюми дараҷа аст. Фикр мекунам ки мо қодир ҳастем масъалаҳои зинда ба зинда ҳал кунем. масъалаи дигари пурбаҳстарини нишасти матбуотӣ дар шаҳри Истиқлол ин баланд будани афканишоти дараҷаи радиатсионӣ аз ҳисоби мавҷудияти уран буд. Аммо масъулин мегӯянд ки ҳамасола баҳри пешгирӣ аз партови моддаҳои кимиёвӣ мақомот кӯшиш мекунад ки болои партовҳоро рӯйпӯш намоянд ва ҳоло аҳолии ин минтақа дар мавзеи бехавф зиндагӣ мекунанд, яъне дараҷаи афканишоти радиатсионӣ дар шаҳр ба меъёрҳои стандартӣ ҷавобгӯ аст. дар ҳақиқат дар шаҳри Истиқлол он ҷое ки мардум зиндагонӣ мекунанд ягон хел аз меъёр баланд ҷо нест аст. Лекин гуфтанд ки наздики пардогоҳ хаст баланди ҷойгоҳ, лекин унҷа ба аҳолӣ намерад, унҷа бо нишонаҳо муайян карда шуде ки рафтани инсонҳо манъ карда шуде ки унҷо намеранд инсонҳо. Ва аз тарафи корхонаи фулзоти нозир ки партогоҳ бевосита ба онҳо тааллуқ дорад, якум қадами лоиҳа буд аз тарафи Бонки рушди Аврупо соли 2016 то 2018
якум қисматаш ҷанбаст шуд барои безрар гардонид ҳозир нақша аст аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ ёфтаги лоиҳа бояд ҳамин сол оғозаш сар шавад. масъалаи ҷиноят содиркунӣ дар шаҳри Истиқлол, даст ба худкушӣ задани занон ва бахши маорифу муаммоҳои мактабу кӯдакистонро дар нашрҳои минбаъдаи хабар инъикос хоҳем кард. ҳамчунин бояд таъкид намуд ки пеш аз оғози нишасти матбуотӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истиқлол Даврон Зоҳидзода бо иштироки рӯзноманигорон дар маркази шаҳри Истиқлол ниҳолҳои ҳамешасабзи Арча шинонданд. ҳадафи он ободкориву сарсабз намудани ҳар гӯшаи ватан маҳсуб мешавад. инкишофи ниҳолҳои ҳамешасабз барои тоза намудани ҳавои атмосферӣ низ муфид арзёбӣ карда мешавад. аз ин рӯ масъулин барои беҳтар намудани ҳифзи муҳити зист ва рӯи ободонӣ саҳмгузор мешаванд. гузориши Мафнӯшпур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилооти хабар.